салом алейкум тамошобинони азиз, рӯзи ҳаматон бахайр бошад. ҳама каса сӯзи хубе иншоалло. худо нигаҳбон бошад. мо баландтарак хеле сидо баланд биромадем. як сиёмка карда партон будам, тамошо карда монем кӯҳои зеборо. фасли тобистон шаҳри Ваҳдат. ҷамоати ромити саёд, қишлоқи саёд. анаиҷа ромиту хушону ҳамахе рафтагӣ кони тилло мисунда. кӯҳи ҷағал меган. ана даштиш. анаиҷа қабристонаи мазор бигем меша мазори. анаи навод. қишлоқи саёд ҳар ҷода тақсим шудага 5-10 анаи дари дарахторам қишлоқа. фасли тобистонам ба охир расида саёд. тирамо наздик мешака. заминаам қоқшдисия. хиёвона дига дарав кардан намешад. айсино савзай. барое ки ҷангал барфшидетар меша. савза монда. капкабун. ҷангали шодно. имрӯз 16 июн. 16 июнда ес ҳама ҷо қоқшдиша. шахонабин ҳамаи чикирию модил мешавад ки қоқшни рафтиан модиларо намекунад. алафои мо даро карагӣ.